салом дӯстони азиз, худо нигаҳбонтон бошад бародари меҳрубон. Масъалаи хона дар шаҳри Душанбе, худо нигаҳ кунед, дар пушти Зарафшон ҳама видеошо ба чак гам мезанад. Ба хотири худоя кадмет хонахари ҳамон инсон беқарор ки мардума дар ҳаққи мо дуогӯ бошед ки ҳама вақт ҳаракат мекунем ягон кори хайр кунем. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Ассалому алайкум бародарон, ассалому алайкум ба тамоми подписчикот ва тамошобинои канали Акай Бобоҷон 88. Рости ҳамаи Акай Бобоҷона як бор хоҳиш кардам, раҳмат ки хоҳиши моро рад накард. Дар деҳаи Армуғон бародарам хонаша фурӯхтаниай. Инҷа ин хонаро фурӯхтаниай. Хона се дар хона дора, якта кухни калидор. Хонаош ремонти хушрӯ кардагиай. Ремонти хушрӯ просто чанд қашия худаш несай, нами бернош камтар безеб шидагиай. Мақсад ки ҳами хона срочно фурӯшиай. Бародаро занг бизанеш, иншоалло қадиш як муомила куне. хона қарор дорад дар шаҳри Душанбе, болои бозорчаи Зарафшон, як деҳа меган, деҳаи Армуғон ай. Дар ҳамонҷа қарор дорад. Шароитои хона беҳад хуб ай. Нигоҳ кунед бародаро, дарахт дора, овам дора, ҳама чӣ дора. Хулас як хонаш ремонт кардагӣ несай, тамом. Як хонаш ремонт кардагӣ несай. Баъдан срочно фурӯшиай, барои ки худаш дар дигар ҷо кору фаъолият дора, мехоҳад хонаша срочно бифурӯша. Ки шахсоне ки харидор ҳастанд ба рақамҳои 935 54 48 55 935 54 48 55 ҳамин дар ҳамин номро ватсап ҳам ҳаст бародаро. Иншоалло занг зане ягон муомила мекунед. Хона барои зиндагӣ тайёр ай. ҳам бисёр хонаи хуб ай. Иншоалло ки медуред зиндагӣ мекунед. Ина бо бародаро нигоҳ кунед. Дарахтош ҳама чизош ай. Ина бародаро нигоҳ кунед. Бисёр ҷоя ки хуб айда. Бода ҳавоакои хуб дора. Замин худо шоҳид ай, ба фикрам ки 5-6 сотиқ ай. Бо аниқташа хай занг зане худша бипурсен. Иншоалло ки хона ба тарзи ҳами хубаш сохтагӣ ай. Ба қуввата ки хуб ай. Раҳ дора, ов дора, ҳама чиз, светам ҳамаш гузарондагӣ ай. Хайр онҷа ҳоҷатхонашай, бо табақхона меган, чӣ меган ҳамхе. Хулоси гап ҳами як кухнию чӣ надорад, охи ошхона ҷои аловкунӣ надорад, тамом. Ҳамаш бисёр ҷоякои хуб ай. Бо баъзе одамо пайдо мешавад, мепурсанд барои чӣ хонаро мефурӯша. Барое ки худаш дар ҳозир иҷа Душанбе ай, худаш дар Қирған кор мекунад. Ҳамон бародари мо дар Қирған кор мекунад. Онҷа кор фаъолиятош алҳамдулиллоҳ хуб рафтасе. Мега ки ҳаминҷа бифурӯшам, дар онҷа барам хона бигирам. барои ҳамин бародаро на харидор бошед, марҳамат. Ана бародаро ҳозир худаш занг зад, гуфтумша мега замин иборат аз 8 сотиқ ай. 8 сотиқ ай. Ҳама ҷош 100% алҳамдулиллоҳ барои зинда кардан омодаи хона. Хона ҳама мисол дарунаш ремонти хуб ай. Баъдан 300 000 сомон мега бо муомила карда мешавад. Кадомеда ки интерес не дар ҳақиқатан хона харен, занг занед, иншоалло ки бо ягон муомила карда мешавад. Хо анам хонаам ки иншоалло мебинед, ана ваям фурӯши ай. Хай биен бод, иншоалло ки бо ягон муомила мекунем. Ҳамин бедаркор, бедарак, бефоида занг назанед. 300 000 сомон мега бо муомила карда мешавад. Документош 100% оригинал дар база дания бигем ҳастай. Ана баъдан ягон ҷои фанд фребшнес просай, одамда срочно пул дар кора, ай дигар ҷо хона харида рафтани кор бош дар дигар тарафа. Барои Акай Бобоҷон чӣ гуфтанем? Раҳмат ҳамин бародарда ки як бор суханш кардам, ҳамин бародар ягон бор рад накард. Нагуфт ки мара сумбате ҳаққи видеом аниқа мешавад. Ягон чӣ нагуфт. ҳамин бародар гуфт ки хос ба хотири худо сиёмка парто ина мо дар канал мепартем. раҳмат шумо Акай Бобоҷон, худованд баракати тия, гузаштагиҳота раҳмату мағфират кунад. Ассалому алайкум. Бо шумо буд Абдуқодир.